салом алейкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Libos TV. Имрӯз дар бозори Корвонем 12-ум дарвоза магазини калон ҳастай нами ҳамаша туника задагия. Бозори Корвон 12-ум дарвоза любой маркаи туникара ёфт карда метонен. Навоз мо аяла шумо да чӣ мекунем? Рақами магазин чанда? Магазин рақами 64 миёен 12-ум дарвозада. На марҳамат бинед як так шози мо мефурорем, ай пеш нишон метем. Ҳамаи нархи намиёд чизе ки ҳозир шумо мебинед 160 сомон. Ана мобаги шахро ана мирам 160 сомони туника жемпрай ба дараҷа оли зурияй Туркия. Турки тоза ҳай. Ина марҳамат бинед. Фирмашам кинахтун бихунед 100% ғавсай. Ҳам зимистона ҳай, ҳам то тирамоҳина. Билшам аҷоибот гили навинкай. Ина марҳамат май дуртар мегирам шумо бобинед. Ҳамаги 160 сомон. Ина марҳамат касе ки харидани тамоми шаҳрҳои Россия ва Тоҷикистон тамоми шаҳрҳош доставка дорем. Ина ман якта рафтан мегирам. Шумо хушрӯ бубинед. Чизе ки мебинед дар экран 160 сомонӣ. 160 сомонӣ. Иҷа камтарак баландтар мондагиян. Без размерния на ака стандарт. Ами стандартро то чанд пуша метавона бихара? Ака? ҳама дамеша? Ай хитон бо нақстар мефаҳмед. Ман просто материалш да гап надорам ки ғавса кан. Ина ғавса барои замистонан, барои тирамо ҳам мешава, замистонам мешава. Инами таҳда мебинед, ина ёш тугмадор кароткиян. Ай бологиёш дарозан. Бологиёш дарозан, инаи поёнгиёш майдатар. Нақшон 160 сомон. So касе ки мехоҳад доставка занг бизана, ҳамаи ҳамё доставка да пака ҳастанд. Ин магазин рақами 64 ҳамаш туникай, ҳамаш туникай. Айна ин тараф мегзарем, ин тараф дам инамё ҳастанд. Ҳамаи бинед. Чизе ки шумо экран да мебинед. Чизе ки шумо да экран мебинед, ё 160 сомонӣ нархошонай. Размер стандарт. Стандарт размерошон. Айнаёш бетугма сар мешава. Бетугма сар мешава. Ё ранги жемпер ана. Жемпер будастан. Айнаёш жемпер будастан. Иём 160 сомон. Гадиана. Гадиана. Турки ҳастай, ҷа одамо бисёр ман харид мекунам. Турки ки ҳастан мехарам. Айнаёш жемперан. То анам угла ҳама жемпер 160 сомон. Анай болотарша мегирем, болош 160 сомон. Ин хеле марко. Ё туника, нечиги экран да дестен, ё ҳамаш туника ҳисоб мехрам. Туника ҳисоб мехрам. Марҳамат 100% шумо оста сёмка мекунем ки шумо хушрӯ вибртона када битонед. Намё чизе ки оз экран да мебинед 160 сомонӣ нархшон. Айошам настардай. Ё нархи дона ҳам. Ҳар каси бо опт мегира, бо қатишон маслиҳат мекунам. Мегира. Баъзеёш ғавсан, наёш бо камтар ғавстаран материалшон. Материалшон ғавста. Касе ки бо камтарак ҷои хинакида, айё мегира. Вибр мекунам. Айё мегира. 160 сомон. Туникаи тоза туркӣ. Тоза туркӣ. Ана кози мо бо қиматароша нишон метем 10 сом қиматай. Не болои боло даниё 170 сомонанеш. Не 170 сомон. Аз чизе ки боло да мебинед камтарак дарозтарам, 170 сомони. Ана чизе ки шумо мебинед ёра безрукавка меган, безрукавкаи туркӣ, нақши қолин ном дорад, нақши қолин. Нақши қолин аст ко? Анам ё нақши қолина. Безрукавкаи туркӣ, аҷоибот. Нашон 140 сомон. 140 сомон Туркия. Ҳамаш як фирма. Галиянай чикела намахо. Айзону поёнан, айзону поён. Ё ҳам без размер меган. Стандарт меган, стандарт. Любой кас метавона ё нихтар асетка дора. Них намуди рангаш ҳаст. Нақши қолин безрукавкои. Аҷоибот. Турки. کسی که گرفتنیه میتونه که زنگ بزنه. حالا چیزای زور نما برای شما
نمایش دادم اینا بالا یوش هست بو هسته نه جینسوفکو هسته جینسوفکو چند دانه دونا چند یکا دونا جینسوفکا 20 рукавка турки тоза найда дар манекен хишро метава намехед гарантияш қати 130 сомонӣ туркия ай касе ки дар маъқулш мешава метавона ки 100% ина болода ятаи дигар